Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Кетиҳое, кетиҳо. Чува медохам? Чува? Кадом гуноҳам ба ҳами ту додиган? Чо кади доқам оду шудто? Чо кадто? Ҳама имина ту чо кади? О тренер, о Сланский давидан осон эд. Тренер монда шудам. А давидана монда шудам. Сланский. Чува ту Сланский буламди? Бутсит кене, бутсит кене, бутсит кене. Ҳоҷ дигар не. Ту каду, каду. А ҳадиса хоб. Ҳам ту ҳамун ондаса мутад. Шак қабмана. Чува намехобӣ. Охи вая сахт сахт зада дастам дард кард. Наход. Фута, фута набуду нова нол шавад, а? Чува ту ахе. Охи вая сахт сахт зада дастам дард кард охе. Сони бутси манижаи кистам. Бутси хабида намешад ку. Э вое, э вое. Ҳама ту кай ба одам мешид. Фат, фат ва брафта чо мега. Мадине бе, Мадине бе. Мадине бе, чиз худам рафтаги ва бе. Ҷум мишаша бе ва е, ади ту чо кадаги қа. Мадина, Мадина, гӯем бе, гӯем ҳо. 99 нол ҳеч не. Ҷуртон. Мебурим ҳоле, мебурим. Гӯ, гӯ, ин бе вай. Гӯ, гӯ, ин ҳол фама секрет ше гӯ. Инҷонда ҳеч хел секрет нест. Просто ман келни навде. Пеши корои қайном ба. Ин 45 минути футбол чипуха. Ҳум ба брафтим. Метоним мо. Ҳа, ду апага. Шӯла медиҳам. Как раз замчун дӯст буд. Кетиҳо. Брафте! Ман ината пош нишон. Капитан. Силасия пато! Музаффар? Пеш аз той мо шумо пӯфсондагӣ будем. Ку мошин гиред гуфта? Гифтид ме? А, 100 000 сӯмма мошин гифтам. Ва, ва чӣ хел мошин будааст? Мошини калон ме? Матис? Матис? 100 000 сомон бе? А, Матис 100 000 сомон бе. Ҳавай худай Матис 20 000 сомону, акун нөмираш 80 000 сомон шуд ҳамма. Вай чӣ хел номер будааст ки? Нөмір, нөмірче зӯр неки? 07 07 ЛО 07. Чӣ хел зӯрми? Ҳамине, аз дигар заказ карда мешавад мем номере? Чуве? Ҳамина 07 07 ЛО гуфтид ме? ЛО, ҳа. Ҳама хеям ҳам ту қӯш кунам. Чӣ хел мешавад? 07 07 лох 07. Чиста боби шумо, ганда мезевад шумове. Чизе? Нафаҳмидам. Ҳамахе. Чӣ хел махе? Ҳама нигоҳ куса ҷим шинед. Нигоҳ кун, ҳозир хона ро ту. Сони гав занам. Ман шуни шумо ки гам мезанам. Ҳозир гав зан, гам мездошӣ. Ҳама нигоҳ кадост. Ҳичи. А, дадош нақс хоб рафта хестид ме? А, нагӯ занак, хона барбир хона дия дам гирифтам, аку хорафтагӣ бояд шудам де. Ин бачаҳо ки ягонташ наменавад. То хестин шумо ман буда детсад бимондан ваҳоя. Э, ту ба гап нест. Ҳоле ҳам чаҳқонам ту. Молодец. Россияҳо чӣ хел? Азоб накиштид ме вай барои документ чанд бор граница рафта меомдид? Ҳа, ҳамихел, граница мери барои документу, неки азоб не ҳозир. Да? Ҳа, ва пештар азобу този одамо бурда мебиёрам худошон, вообще азоб намекиши. Мана дуппа дуруст омдам ку. Хайрат омдид, омдинто зарур буд. Чӣ ба зарур буд? Ҳа, 5 сол шуд тӯй мо ва я юбилей. Э, ҳа, 5 сол. Ҳа, якта гӯспанда мегириму мекушиму ош мекунем. Тарафи шумоям, тарафи моям ҷиғ мезаниму ҳамаш як сихта. Аммата куштан дар кор. Чизе ба? Моя шинос кардаги аммат ми? Аммат шинос намекард, ман туи намегирифтам. Барои аммата куштанда. Гӯспанд це гуноҳ? Гӯш кун мана, ту мардак, а? Ту мардак, а? Чӯ ту мана зил мекунӣ, охир? Ту мана шарманда мекунӣ пеши дугонаҳом ба охир. Об чӯ ҳамон духтари келиншавандат кати буромадию як рӯз пеш. О чӯ а якум рӯз гирехта меби охир ман ба охир. Инҷо чо киришти мана, ҳозир чо киришти? Чӯ ҳозир мана ина одамои бе пушти ман гап задост, ту медонӣ меҳмина? Воҳимаҳошон ба истода намешад, ту медонӣ меҳмина? Яккаву ягона духтаракошон ба, яккаву ягона маҳинакак духтаракошон ба, яккаву ягона писари тарсончакошон ба на келин кара метавонад, на духтараша бароварда метавонад. О чӯ а якам рӯз гирехта меби охир? Номард? Обваҷон, духтараш баромадагиш не, худаш баромад, буваҷон, худаш. Навакак ҷудо шудааст. Шумо бехабар. Гир телефонма инҷа вай. Ассалому алайкум. Шумо дурустми? Наз, раҳмат. Наз бошед. Май улкутон чини? 150 сомон. 150 сом, я. Ха. Инаш чи? Инашам 150 сомон. Инашам ми? Наз, наз. Инаш чи? 150 сомон. Инашам 150. Инаш чи? Инашам 150 сомон. Инаш чи? Инашам 150. Инаш чи? Инаш чи? Инашам 150 сомон. Инашам 150. Ма инаш чи? 150. Ҳамеша агар мен лелакчи майдача мамам чиқамешда, шуда ина мен чиқишлича. Роса наз мешад. Наз мешада, худо медонад я. Инаш чи? Инашам 150 сомон. Инаш чи? Ман нафаҳмидам, укоҷон, шумо ангуштари нав хирдидме? Ҳа, не, сразу фаҳмидам. Инаш чи? Иноя нархаш ҳамаш 150 сомон. Фаҳмидошидми? Ҳамаша нархаш 150 сомон. Кош ма гап занед. Кадомаша кадомино? Кадомаша мекунем? Гап занед. Ин кадом намемудимаш? Хоҳарҷон, ин куҷош ба фоида шад? Ҳеҷ хел намудимаш? Тоба кардам, тоба, эбе, эбе. Э чӣ гапе, а? Чо кардага? Асри бисяка ихе машқҳои ман надаги будам ку? Духтаро, ин чӣ хел машқа достон? Ман баям гуфту ин куҷо ба фоида шад? Гӯйто ман баям. Чӣ хел машқа ин куҷош ба фоида шад? Хоҳарон, ин ягон намуди машқ не, просто ҳоҷатхона банд. Машқ кун ахи, чӣ ба истода? Ягон кас таъдид мебурафтем. Маниш гӯш кун, ман он дафъа феълан омад шанбе медонӣ зе гуфтам? Гуфтам ки ҳаддамо баровар гуфтам, ман ҷумшӯӣ кунам, шумоям ҷумшӯӣ мекунед гуфтам, ман авқот кунам, шумо пагаш ба авқот мекунед гуфтам, ҳама корамба вместе мекунем гуфтам, ҳамаш ба ёрдам метед как надо гуфтам, де? Сони баъд се шуд? Сони се рӯз нест шуда рафтан, де? Сони хай чорум рӯзаш ба омадану хай бо гапзда пештаранги бо зиндагӣ гаштем акон. Наз. Манам шавҳарам ба гуфтам га. Чӣ шуд, чӣ гуфтӣ, чӣ гуфтӣ? Гуфтам ки агар ман бачаҳоро нигоҳ кунам, гуфтам шумоям нигоҳ мекунед. Агар ман анҷомҳои шӯям, гуфтам шумо дазмол кида мемонед, гуфтам. Агар гуфтам ман бачаҳоро нигоҳ кунам, гуфтам шумоям нигоҳ мекунед, гуфтам. Медонӣ сони чӣ шуд? Чӣ шуд, чӣ шуд, чӣ шуд? Сони 10 рӯз нест шудан га. Сони омданми? Ҳа, 11 рӯзаш бигӯ. Ҳамин чишми чапам сал сал метиги шуде. Синекаш маълум неми? Ҳа, ман адат кидаги деги ҳисобию. Ха дидам гӯ.